ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба видеои имрӯзаи мо. Шодазон ҳастам ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед ва видеои моро тамошо карда истодаед. ҳозир барои шумо хел беҳад куртои хушрӯро дар як нуқтаи савдо дидам ва ба навор гирифта пешниҳод кардан хостам. Ино нархошон 150 сомонай, материалошон Сингапур ё ин ки жатка меган, салқинай, хушрӯвай, ҳам рӯбашкагӣ дора, ҳам анами хел пешош маҳкам. Инош боша ранги рӯбашкая. Ина бинед, бисёр рангои хушрӯ то размери тақрибан 50-ра дора. Марҳамат духтарои азиз, агар ба шумо дар кор бошад, нависед. Мо доставка дорем ба Русия, ки дар муддати аз 3 ҳафта то 1 моҳа мерава. Мо асосан тавассути почта равон мекунем. Барои ҳавай ҳам анами вақта мерава. агар касоне ки дар Тоҷикистон ҳастанд ва харидорӣ кардан мехоҳанд, пас метавонед биёед. И видеоро ма аз 7 дарвозаи Корвон тарафи анами Мираж ба навор гирифтагӣ ҳастам. агар хато накунам, дукони рақами 64. бисёр ҳам куртои хушрӯ дора. Аз амин дукон видеои ма 2 қисм шидагӣ ҳаст ва қисми дигарша дар видеои оянда мебинед. анами материалшам хушрӯ, духти куртаям аҷоиб фасон. Нархаш 150 сомонӣ дӯстони азиз. ҳами айни замон куртое ки ман нишон додистам ҳам хел нарх доранд. ин нархи донашай. касоне ки мисол барои савдо ё ин ки чанд кас якҷоя шида мехаранд оптам ва ёда бо арзонтарак мешава. фасоношон, моделошон аҷоиб хушрӯ. инаи ваёш боша бо вишивкаяй. инора дар анами танаҳошон этикеткаошон ҳамашда истеҳсоли Туркия гуфта навистагӣ ҳаст ва ма аку иҷада туркӣ гуфта ба шумо пешниҳод накардестаму ҳама хел ҳар якташа нархоша гуфта пешниҳод кардестам. агар марҳамат тонед, хутон бо як бори дигар биёед. касе ки дар Тоҷикистон бинед, дар ҳақиқат ҳаман амин намудош хушрӯванд. остиношон бо резинкаяй. ана инош боша паплиниян. хе рангош ҳаст паплинияша. гулои рамашка дора. пешакош ҳам хе маҳкамаки хушрӯ. инам то ҳами размери 50-ра ҳастай. рангошон некем рангои аҷоиб. оз якчанд ҳами куртои хушрӯвай ва ёшам ба навор гирифтагием. то охира тамошо кунед. умедворам ки писандтон мегарда. и гули паплина бинед, чӣ қадar паплини хушрӯвай гулош. пешакошон ҳам хе бантик дора, бо маҳкамак мешава. иҷада ҷинсовкаҳо ҳастай, вале ино ҳамаш медонед маламеркаҳо мондагиай. стилошонам хеле римендор. 180 сомонӣ. агар касоне ки мисол бисёр гирифтан мехоҳанд, бо арзон мешава. чӣ хеле ки ба мо гуфтанд. тамошобинони азиз, дар ҳар видео ма огаҳ мекунам ки ҳангоме ки шумо ба бозор меоед, як бори дигар боз ҳам нархҳоро муқоиса кунед ва баъдан харидорӣ намоед. ина бинед, дар анамин биркаш навистагӣ ҳастай Туркия гуфта. барои ҳавай ҳам хостум нишон тиҳам, то ин ки шумо ҳам бинед. на тамошобинон, бардовиш беҳад анами стилиш хушрӯвак. остиношон махсусан. баъд ана ин ҳаст. ана ин сафед аҷоиб. ҳозир ман сафедша бо аз пеш нишон метиҳам. материалаш медонед ҳарир меган, сабука ки хушрӯвай. иш боша ана ин дигариш боша гирбишин боринай, бардовишай, сабзиш ҳастаю, баъд ана инаш розовиш. ёям ҳам хелай нархошон 150 сомонӣ. ана ин хушрӯвай. ҳарир материалаш сабук, подкладка дора. ина бинед, остинакошам резинка. хичам ҳамихе кушоти хушрӯ места ҳангоме ки ба бар мекунем. пешакош нигин дора. бо ҳаст 2 намуд аз анамин намудо, аз анами стило. и ваяй резинкаи материалаш, юбкош прессированный, анам хел гармушка. хичон однотонияй. пешошонам ҳичи надора. баъзан мепурсанд ки бе нигин, бе ҳичи ба мо
пешниҳод кунед ягон намуд куртоҳо. Марҳамат духтаро, ҳама хелошам ҳастай. Метавонед биёед бинед. Ва чизе ки бисёртар хушрӯваи озимаш мода нишон метиҳем. Ана ин болоям ҳамаш ҳамин нархан. Рубашкагиёшам, анамихе куртоҳо, платьё ҳамаш ҳамин 150 сомониан. Фақат ки ғавстарош қиматтаракан. Ҳозир ман вай ғавстаракошам ба шумо нишон дода бо гап мезанам. Инора бинед чӣ рангошон хушрӯ, бо ҳамаш римен доштиян. Ана ин болоям, материалои болоям сингапурай, жатка. Ин материалҳо ҳичи намешава. Хушрӯвай, барое ки ман кӯдаконаша ами брижачош ами материал гирифтам барои фарзандои худам. Мешуви ваяй хушрӯ меиста. Аки иноша намедонам чӣ хеле, вале кӯдакона ма гирифтаги ами материал нағз истодагиай. И тарафа бинед, и тарафдам куртоҳо моделош хушрӯвай. Ина рангош. Баъзеош то поёна ранги рубашка мисол вай дора. Тугма дора, а баъзеош боша фақат анамин болош тугма дора, поёнош ранги юбкай. Ина марҳамат инаи паплиниёш. Иш гарошкаяй. Инам ами 150 сомон. Дар ҷама видео запис кардастам бахшиш. Духтарчам омада телефона гирифтанияй. Барои ҳавай камакак овоз омад. Ана ин болора бинед, ин ряди боло ҳамаш ғавсай. Дӯстони азиз 170 сомонӣ нархошон ҳозирашда. Ина бинед. Ина инош беразмеран. Анамин жимпир борин, туника борин ҳастан. Ино беразмеран, не ки дарози хушрӯан. Стандартан размери ино. Ҳозир бо анамин ламираж бамбукора нишон метиҳам. Беҳад иноям фасон. Иноям нархошон ҳамихе 170 сомон. Ози бебачам. Ози як дақиқа. Ана бинед. Чиқар рангошон хушрӯ. Размерашон то размери ами 50-52. Инам иноям туркиян. Инош чихеле ки гуфтам нархшон 170 сомонӣ. Тамошобинони азиз, агар барои шумо доставка дар кор боша, мисол хоҳед ки мо равон кунем, пас анамин дар рақами ватсапи мо нависед. Бо пурратар дар оҷа ман мефаҳмонам ки мо чӣ хел равон мекунем ва доставкаш чанд қадар аст, чанд вақта мерава. Маълумоти пурра метиҳам. Иҷада наи чӣ ҳастай? Брижа ҳастай. Брукои кушод. Ино ғавсан, тунук нестан. Материалш ғавсай. Нархаш агар хато накунам 90 сомон гуфтан. Аи тунукакош ҳастай бозорда, намедонам 50 сомай чӣ хелай. Аи ғавсаш, качествои нағзаш 90 сомон. Инош боша нами куртои будагӣ. Баъд ана туника ҳастай. Иям материалаш ваяй сингапурай, туркияй, бе брижаяй. Ина марҳамат капюшон дора. Нархаш 150 сомонай. Ана ин рангошай. Размер то размери